Кулоб сеюмин калонтарин шаҳри ҷумҳурии Тоҷикистон буда наздики 230 000 аҳолӣ дорад ва дар шаҳр беш аз 120 000 аҳолӣ умр ба сар мебаранд. Мушкилоти сокинони ин шаҳр норасоии оби ошомиданӣ мебошад, бахусус дар фасли тобистон. Ба ин хотир бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои беҳтар намудани таъминоти оби нӯшокӣ ба сокинони шаҳри Кулоб лоиҳаи обтаъминкунӣ ва коррезии шаҳри Кулоб таҳия гардида буд, ки то соли 2025 амалӣ карда мешавад. Айни замон дар ин самт корҳо идома дошта, ширкатҳои сохтмонӣ ба бунёди обанборҳои калонҳаҷм кашидани хатҳои нави оби нӯшокӣ машғул мебошанд. айни замон дар корхона 6 пудрачии ватанӣ баъд аз баргузории озмун ба корҳои сохтмонӣ шурӯъ намуданд. 3 пудрачии аввал ки марҳилаи аввал аст, дар моҳи декабри соли 2024 қисмати аввали корҳо ба анҷом расонида, қисмати дуюм декабри соли 2025 ба анҷом мерасад. Дар хатҳои оби нӯшокӣ зиёда аз 23 километр қубурҳои об иваз намуда, зиёда аз 18 обанбори аз 500 метри мукааб то 5000 метри мукааб сохта ба истифода дода мешавад. лоиҳаи давлатии таъминоти аҳолии шаҳри Кулоб бо оби нӯшокиро 3 ширкати ватанӣ амалӣ хоҳанд сохт. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди назрии дар маҳаллаи Тудакафш сохтмони обанбори ҳаҷмаш 3000 кубро идома дода истодааст. дар иншооти мазкур корҳои заминӣ анҷом ёфта, қисмати поёнии обанборро бо оҳану бетон омода менамоянд. дар ин мавзеъ 55 километр хатҳои об бо қубури қутраш 260 ва 7 километр қутри 219 кашонида мешавад. дар корҳои сохтмонӣ 15 нафар бинокорони маҳаллӣ ҷалб шуданд ва то охири соли 2024 мавриди истифода қарор дода мешавад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ифтихор ва ширкат бошад аз рӯи нақша корҳои сохтмонӣ кашидани хати оби нӯшокиро дар байни кӯтали дуюм ва сеюм бо ҷалби сохтмончиёни маҳаллӣ ва техникаҳои зарурӣ пешбурда истоданд. ин хати нави оби нӯшокӣ мебошад, ки то обанбори маҳаллаи Умари Хайём кашонида шуда беш аз 3000 аҳолиро бо оби нӯшокӣ таъмин менамояд. ду хати интиқоли оби нӯшокиро мо сохта истодем. яке аз кӯтали дуюм то кӯтали сеюм бо қубури қутри 426 ва аз кӯтали дуюм то маҳаллаи Умари Хайём дар масофаи 2000 метр қубури қутри 273 мебошад. айни ҳол 1400 метр қубури қутри 273 ва 700 метр қубури қутри 426 аз ташхиси техникӣ гузаронида шудааст. қубурҳое ки ҳозир мо васл карда истодем қубурҳои оҳанӣ буда, ғафси 7 мм ки то фишори 25-30 атмосфера бардошт мекунанд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди амин ва сохтмон ба кашидани хати ташноб машғул мебошад. хати ташноб ба масофаи 9.4 километр бо қубури қутраш 600 кашонида мешавад. то имрӯз беш аз 40% корҳои сохтмонӣ анҷом ёфта, 16 нафар сохтмончиён дар ду баст бо ҷалби техникаҳои зарурӣ фаъолият карда истодаанд. дар деҳаи офтоблиқои ҷамъияти деҳоти зиракӣ бошад, аз ҷониби мутасаддиёни лоиҳаи беҳгардонии идоракунии захираҳои об дар вилояти Хатлон ҳар моҳ семинарҳои омӯзишӣ миёни аҳолӣ оиди истифодабари об баргузор карда мешавад, чунки аз ҷониби ин лоиҳа дар деҳаи офтоблиқо хати оби нӯшокӣ гузаронида шудааст. дар асоси лоиҳаи беҳгардонӣ захираи оби нӯшокӣ дар вилояти Хатлон аз ҷумла дар шаҳри Кулоб деҳаи офтоблиқо якчанд системаи оби нӯшокӣ тармим шудааст. мақсади баргузор намудани семинари мазкур ба таври устувор нигоҳ доштани системаи оби нӯшокӣ ва муддати зиёд хизмат кардани ҳамин системаи оби нӯшокӣ мебошад. лозим ба ёдоварист, ки дар ин деҳа низ солҳои зиёд мушкилоти оби ошомиданӣ ба назар мерасид ва баъди сохтмони обанбор ва кашидани хати оби нӯшокӣ мушкилоти сокинон бартараф гардид. обанборе ки ҷое ки мо қарор дорем обанбори 1000 куба буда барои аҳолии офтоблиқо. агар ба шарте ки мо дар ҳамин танқиси ҳисоби барқ нашавад, мо метавонем ки 24 соат ҳамин халқа ба об таъмин кунем. зимни баргузории семинар машваратҳо аз ҷониби масъулони лоиҳаи беҳгардонии идоракунии захираҳои об дар вилояти Хатлон оид ба мушкилотҳо ва ҳуқуқу ӯҳдадориҳои об истеъмолкунандагон саволу ҷавобҳо доир гардид, ки ҳар як нафар аз аҳолии деҳот баҳри худ посухҳои амиқро гирифтанд. ҳамин хозир ҳамин обро аз чуқурии 130 метр насос дар чуқурии 80 метр мондагӣ тахминан 1.5 километр як чанд ҳамхел об интиқол метавад ба обанбор, баъд аз обанбор баъд ба халқа тақсим мешавад.
вози дар деҳаи мо ҳамаи хоҷагиҳо аз об нӯшокӣ таъмин шудагӣ. дар дигар мавзеъҳои шаҳр низ корҳои сохтмонӣ дар самти амалисозии лоиҳаи обтаъминкунӣ ва корезии шаҳри Кӯлоб бо маром идома дорад. Хайринисо Муродзода, Муҳаммади Мирзо, шаҳри Кӯлоб, ахбор.